Раҳим Продакшн. Нигоҳ кун, нигоҳ кун, бачаҳо калон шуданд, калон калон шуданд. Иш мара замти, иш мада хона ку, иш мада мошин бигир. Ма шумода миллиардерам охи. Як гапо мезан, хитон кор кунем, бигирем, кор кунем. Мо вақт кор мекардем, зан мегирифтем. Е тавба кардам. Ҳам па? Бо чо кайта ғирғир када шита? Пир кишиди, ғирғир мекунӣ. Э, ота. Хай мешина ғирғир када. О, духтаре ки гуфтум ку, выбор кардам. О, рафтум, гап задам. О, чамино рафтам, маслиҳат кардан, рӯзӣ шидиям. Гуфтаем, биёй, бачаро бинем. Хай ман ки дорам, ҳама калон авлод худо да, ки биё бирем қатим. Чӣ гуфтай? Гуфтай, бачаро биёре, бинам. О, қатим намера. Гӯш кун мана, бачам. Ман қатид меравам, духтара ти диди охи? О, дидум, дидум. Маъқулай ман. Хай, маъқул боша, мерем, маслиҳат мекунем. Не ки чизе ки ман гуфтум, президента бугӯ, ҳами отам чизе ки мега, ҳамун. Ягон гапи лишний шава, фаҳмо? Мара чизе президент хаб кунам, хиза ҷавоб метиҳ. Бугам, чизе ки ҳами отам мега, ростай. Тамом. Чизе ки отам мега, қабул. Чизе отам мега, ростай. Тамом. Фаҳмиди, шаҳ пешбуртагӣ намекунам, ки ба баъдаш мебинам. Хе, бирам. Рафти. Ма пӯшокама пӯшум? Касута пӯш, рафти. Чӣ? Майли, ман. Ота, ин намехона. Намехона. О, о, э, ота. Аммо фақат мо чизе гуфтан, отам медонам. Та ба маъне биги, рафти. Дар махам саг надорам. Не, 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 саг. Акай хонадор. Лаббай. Ай, биёем, биёем, а, салом. Биёем, биёем. Салом алейкум. Биёем, биёем. Сози, тинҷи, саломатӣ, хуба? Биё, бачам, биё. Биё, бачаҷон, биё. Биё, бачам. Бачаҷон, биё. Ҳар қадам расид, бало нарасад. Хеле мо шиштем. Хуш омадед, хуш омадед. Мегӯянд, ки меҳмон атои худо ай. Нашинохтумтон. Саломат бошӣ, холаиҷон. Мо, рости гап, дар тамоми мо се маҳалла поёнтаракем, ҳамсоя қишлоқ. Дар тамоми ҷо овоза дароза, ки беҳтарин духтар дорӣ. Ана ҳамин и, рости гап, и бачамай. Ҳамин духтарта дар ҷое дидам, ҷо хостгорӣ бирем, хостгорӣ бирем. Рости гап, хестам, омадам, ҳамин духтарта мехоҳам, ки дар бачам хостгорӣ кунам, холаҷон. Ба нияти хайр омадам. Хуб кардед, хуб кардед. Агар иҷозат боша, ҳози замонаи шидагие, ки то якдигаришона набинан, розигӣ наметаҳанд. Хай, духтарчатон фаёд кунед, якдигаришона ки бибинан, розӣ шидан, ба мо шумо суҳбат мекунем. Чӣ гуфтӣ? Рост мегӯяд. Рост, рост. Зара, о Зара, биё, бачам. Лаббай, очаҷон. Биё, биё, иҷа биши, бачам. Салом алейкум. Хостгор омадиям ку, биё, чӣ мегӯй? Бишин, бачам, бишин. Ин духтари ман. Телаҷон, салом алейкум. Ин кас бачаи ман, бачаи нозанини хушрӯчаи. Ина бинен якдигаритон. Ҳамин якдигаршона ки маъқул кунанд, баъд ҳамин чизе ки бигӯем, меорем. Рост, бибине ку, гап зане ку, чӣ мегӯй шумо? Рост. Хоб, холаҷон, мегӯм, ки рости гап, қадоҷон, почам дар кардем. Мегӯям, ки вақте ки меваро харидӣ, ҳатман тамошо кун, ки пусидагӣ надошта бошад. Мегӯм, ки духтари шумо чӣ айб дора? Ба ягон айб надора охи? Не, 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 худоҷон, духтари ман ягон айб надора. Ҳамаи ҳунара дора. Диди, бача? Ҳамаи корубора метона, ҳама тозагӣ, пухту паз, хамир, фатир, нон пухтан, ҳама кор ай дасташ меояд. Духтари бо меҳру муҳаббатай, ҳамиқа меҳрубонай, ҳамиқа ба меҳрай. Қалб тамиза, худоҷон. Духтари чиай? Бачам сағире, ба розӣ будай, точкаш нахариди. Ҷои туғри ғалтиде. Холаҷон, духтартон духтари хона охи? Не, духтари хона нест. Ай хубиша, ай сарпастию гапгириша, ай шаҳ шубр омадагиай. Пештар ихтон ҳафтумаш омадагиай ку. Бине, маслиҳат кунен, чӣ меган. Ҳаштуму шумоен, насиби шумо боша, хайна тӯй мекунем. Ака, ҳоло мо чӣ бифаҳмем, худоҷони? Не, духтартон духтари зур, духтари базеб, духтари шашта шу кадаги, диди, популярный буда. Мегӯм, ки худоҷон. Духтар ки кадомеша интихоб кард, ҳатман шумо мода занг бизанед, мо интихоби худмона мекунем. Гап нест, гап нест. Хуш омаде, хуш омаде. Наки айбе. Э, ҳеҷ гап надорам. Мон бигира ширинии хурсандӣ. Шумо ҳам бигиред. Мо бигирем. Майли, ширинии хурсандӣ. Майли, майли, хуш Майли. омаде. Кош ки як поднос дигашам мегирифтам. Ширинии хурсандӣ. Майли, хайр, хуш омаде. Майли. Бугарде, шумо маслиҳат Майли, майли. кадам гирифт. Майли, хоб. Э, ота, эмалира намегирам. Чима? Ой, шашта шу када будай ку. Чӣ када будай? Шашта шу када будай, бо ҳафтум хозгӯй мо ҳаштум намешава. Рафтем, бози берун. Е, ота, вай намешава. Чима? Охш, байби, шашта шу када будай. Бо ҳафтум хозгӯй на бо ҳаштум. Гӯш кун, духтар хушрӯ гида, да ҳақиқат хушрӯ будай. О, хушрӯй, мардум чӣ мегӯяд? Гӯй ба гусала гирифт. Не ки ту медонӣ барои чи шашта шу кадагия? Не. Ҳа? И гусала надорам. И просто бизнес наёфта, шу бизнес киста. Чӣ? Раҳим Продакшн. Саги мара қабида бурдан, мерам да калта қайда сарш мезанам. Бо кӣ будам саги мара меқабида мебурда? Худо, тоба кардам, и одамам и хелиш мешидай. Э, тоба, ҳамиқа гуфтум, нафаҳмид, корша карде. Э. Ҳоҷ бест. Ҳамсоя. Одам э хелал мешуд. Э, чӣ гапа? Э, ҳамсоя. А? Саги мара ки қабида бугун, калта қати реза резаш мекунам. Саги тура? Ҳамиқа гуфтум, нафаҳмид. Сагтон об хӯрдак. Саг ма хӯрда? О! Сагтама хӯрдум, ягон гап дорӣ? Не, ман химам ура куштанӣ будам. Раҳим Продакшн. Дига соз, кучкарҷон. Мешав. Хонангиҳо ҳама нағз буданд? Раҳмат, раҳмат. Очам чӣ хела? Соз, соз, салом. Яндамшон чӣ? Ҳама саломат буд. Мегум, дер дер хабар мегирӣ. Ихай, кор, кор вори хона, ту медонӣ, ка кор бисёр кишидак, ба дер дер хабар мегирӣ. Хуш омадӣ, хай, кучкарҷон, як бори дигар. Раҳмат. Тақати язна гап гап кардан гӣ. Хоб, хоб. Ман ҳозир бирам як авқот бигирам, биё. Майл, майл, майл. Майлиш. Майл. Ҳамое авқото мегум ки дастуда шуша, ҳа? Майл. Хоб. Язна? Ҳама чӣ бё дабарам бишӯхӣ. Майли, майли. Я бисмилла. Чихе язна шиди ту? Дига соз, кучкарҷон. Меша, раҳмат, саломат. Саломат. Раҳмат. Язна? Лаба. Ҳам гӯши дар пуштум бимонухӣ. Э, хуш омадӣ, хуш омадӣ. Ҳамам мешидай ку. Дига ҳама тинч, язна. Раҳмат. Э, офарин, офарин. Туйтона як солу чанд қашид? 2 моҳ. Як солу 2 моҳ. Э, язна. Оха, як ҷиянай. О, як фарзанд намешава шумо. Шумо чӣ кор кардесен? Не, шумо чӣ кор кардесен? О, е ҳамғулои худат, ина ҳамғулои худат. Уже ду кӯдакӣ дорам. Не, ту чӣ кор кардеси, язна? Ай, несе, манам орзу дорам, як бачаҳои шуморо бигирам, дар берун бигардонам. И чӣ гапай худаш? Чӣ гапай, язна? Чӣ гап шидо? Туи мара як солу 2 моҳ шуд. А, медонам, 2 моҳ. Як сол. Як солу 2 моҳ. Як солу 2 моҳ. Ман зима пайтра гирифтам, 3 рӯз ман дар он хона хатияму будам. Дига ман дар он хона ховум. О, чӣ ба охи? Ё, апа ҳама бета. Эй, Ҳа. диди апа чӣ хел чӣ хӯридеста? Кайк шапши апат хӯрдайма. Раҳим Продакшн. Асалҷони ман. Лаба. Саломатӣ чӣ хел? Меша, соз, шумо соз. Ҳама тараф тинҷа? Меша, соз. Эй, мегӯдӣ чӣ? Чӣ? Ҳаштуми мардаку, 2 рӯз пеш як гӯспанд тӯҳфа роӣ кардам, гирифтӣ? Вай гӯспанда шумо роӣ карда буде? Ова. Асалҷон. Ҷони асал. Ҳазор раҳмат барои гӯспанди рӯй кардагӣ. Кадом гӯспанд?